Ассалому алайкум, падарон, модарон, бародарон, умуман ҳар шахсияте ки алҳол моро тамошо карда истодаем. Миннатдор ҳастем, ки то имрӯз бо мо будем, бо мо ҳастем ва бо мо мемонед. Мо тасмим гирифтем бо хости Худованд баҳри шумо на танҳо як намуд видеоҳо, яъне қиссаҳо карда равем. Иншоаллоҳ, бо хости Худованд тасмим гирифтем баҳри шумо беҳтарин нашидҳо, клипҳои тарбиявӣ, филмҳои тарбиявӣ ва чандин мавзӯъҳои ҷолиб пешниҳод кунем. Алҳол бо ин апа як нашиде дар васфи Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам замзама мекунем бо овози зинда. Метавонед гӯш андозем. Ман масти рӯи ту шудам, во Муҳаммадо, қурбони мӯи ту шудам, во Муҳаммадо, қурбони мӯи ту шудам, во Муҳаммадо. Надидем дар ҷаҳон рӯи зебо, надидем дар ҷаҳон рӯи зебо. Дар ҷустуҷӯи ту шудам, во Муҳаммадо, дар ҷустуҷӯи ту шудам, во Муҳаммадо, во Муҳаммадо, во Муҳаммадо, во Муҳаммадо, во Муҳаммадо. Хуб, дӯстони азиз, якчанд мисраашро замзама кардем. Рӯзҳои наздик бо хости Худованд клипи ана ҳамин нашид хоҳад баромад дар шабакаи ана ҳамин Садои Умед. Интизор бошед ва ин навора паҳн кунед, иншоалло, ба дӯстони худтон. Худоёру мададгоратон. Бори дигар ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, як бародари мусулмонмон дар муҳоҷиратӣ ҳаст, як шабака омода кардааст, шабакаи исломӣ. Ҳар касе ки тарафдори ислом аст, наворҳои исломиро дӯст медорад, ман ссылка и ҳам бародар дар зери ҳамин видео мемонам. Ҳатман ба хотири Худо дуроин обуна шавем, ба хотири ҷони худмон аста. Ҳар ҷое як шабакаи исломӣ меша, агар мову шумо дастгирӣ кардан гирем, ҳамин гуна бародаро шабакаҳои исломиро зиёд мекунад, иншоаллоҳ. Ки мо мусулмонем, албатта ки наворҳои исломӣ бояд кунем, наворҳои исломӣ тамошо кунем. Бо ҳамин сабаб ссылка ш дар зери ана ҳамин видео ҳастай. Хоҳиш мекунам, бидуроин обуна шавем, дастгирӣ кунем, ҳамин бародари тоҷики худмон ҳаст.